вохӯрии дастаҳои эсхати хуҷанд ва ваҳдати ваҳдат дар даври аввали чемпионати тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум бо пирӯзии футболбозони тими эсхата бо ҳисоби 5-4 анҷом ёфт. вохӯрии ин дастаҳо дар варзишгоҳи спартаки шаҳри хуҷанд баргузор шуд. дар дақиқаи сеюми вохӯрӣ бозингарони дастаи ваҳдат ҳисобро кушоданд. тӯбро ба дарвозаи хуҷанд бозингари рақами 22 Самариддин Расулов ба самар расонид. дар дақиқаи дуюми ба қисми аввали бозӣ иловашуда бозингари рақами 3 дастаи эсхата Умедҷон Одинаев ҳисоби вохӯриро баробар кард. қисми дуюми дидор ҷолибу тамошобоб идома ёфт. бозингари дастаи ваҳдат Умедҷон Азимов дар дақиқаи 54-уми вохӯрӣ тӯби дуюми дастаашро ба дарвозаи соҳибони майдон зад. дар дақиқаи 62-ум боз ба футболбозони дастаи меҳмон задани як голи дигар муяссар шуд. тӯби сеюмро ба дарвозаи эсхата бозингари рақами 14 тими ваҳдат Шайх Раҳматов зад. дар дақиқаи 71-уми вохӯрӣ Мубинҷон Муминов бозингари рақами 40 ва дар дақиқаи 73-ум Икром Каримҷонов бозингари рақами 71 дастаи эсхата ба дарвозаи меҳмонон яктои гол зада ҳисобро 3-3 карданд. Мубинҷон Муминов бозингари дастаи эсхата дар дақиқаи 76-ум тӯби чоруми дастаашро ба ҳадаф расонид ва баъди 10 дақиқа ба Умедҷон Азимов бозингари рақами 9 дастаи ваҳдат баробар кардани ҳисоб муяссар шуд. вақти асосии бозӣ бо ҳисоби 4-4 мусовӣ ба анҷом расид ва 4 дақиқаи ба бозӣ илованамудаи довар ба суди соҳибони майдон анҷом ёфт. дар дақиқаи 4-уми ба бозӣ иловашуда голи ғалабаоварро бозингари рақами 25 дастаи эсхата Нарзулло Раҷабов ба дарвозаи меҳмонон заду садои ҳуштаки довар ба ин вохӯрӣ анҷом бахшид. дар даври якуми чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум тими панҷшери ноҳияи ҷалолдини балхӣ дар майдони худ дастаи шоҳмансури шаҳри душанберо қабул намуд. рақобат байни ин ду даста ҷолибу диданӣ, хотирмон ва сергол сурат гирифт. ҳамин тариқ аз нафасҳои нахустини дидор яке аз бозингари дастаи меҳмон барои дағалона рафтор намуданаш бо довар бо корди сурх муҷозот шуда аз майдон хориҷ карда шуд. бо гузарош шудани чанд лаҳзаи дигар яке аз бозингари тими меҳмонон дар ҷаримагоҳи худ қоидаи бозиро вайрон намуданд. аз тарафи довар бошад зарбаи ҷаримавӣ 11 метра таъин гардид ки онро нимуҳофизатгар рақами 22 Шавкат Худойназаров ба гол табдил дод ва аз ин соҳибони майдон ба пеш баромаданд. дар идома боз ҳам панҷшериҳо бартарии бозиро ба даст гирифта ба дарвозаи Шоҳ Мансур голи дуюмро заданд. ҳасан Холов бозингари дастаи панҷшер барои қасдан қоидаи бозиро вайрон намуданаш бо корди сурх муҷозот карда шуд. қабл аз танаффус баромадани бозингарон футболбози рақами 17 Қурбонов Сорбон голи сеюми дастаашонро дохили дарвозаи меҳмонон гардонид. ҳамин тариқ пайти аввали майдондорӣ 3-0 ба охир расид. дар қисмати дуюми дидор бошад боз ҳам соҳибони майдон ба меҳмонон ягон маротиба имконияти ба дарвозаашон наздик шуданро надоданд. дар дақиқаи 47 бошад бозингарони тими панҷшер аз зарбаи ҷаримавӣ голи зеборо ба самар расонида ҳисобро 4-0 намуданд. дар ин дидорбинӣ Маҳмадқулов Насим дар дақиқаи 77 голи дуюми хешро ба нишон расонида ба номаш дублро сабт намуд. бозингари дигари панҷшер Тимур Ҳасанов бо задани зарбаи пеналти ҳисобро 6-0 намуд. бо ҳамин вохӯрӣ тимҳои панҷшери ноҳияи ҷалолдини Балхӣ ва Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба анҷом расид. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум бо иштироки дастаи равшани шаҳри Кӯлоб ва сарои камари ноҳияи 5 баргузор гардид. маросими кушодашавии чемпионати имсола дар варзишгоҳи марказӣ бо садо додани суруди миллӣ ва партавафшон гардидани парчами давлатӣ аз ҷониби сарбони дастаҳо роҳандозӣ шуд. ёдовар мешавем ки сармураббигии дастаи равшани шаҳри Кӯлобро имсол мутахассиси маҳаллӣ Ғайраталӣ Мираҳмадов дигарбора бар дӯши худ гирифта ба ин бозӣ бо тайёрии хуб омодагӣ диданд. ҳамин буд ки дастаи равшан аллакай дар қисми аввали бозӣ 4 гол ба дарвозаи меҳмонон ворид намуд. муаллифи голи аввал дар дақиқаи 24-уми бозӣ Амирҷони Фаррухзод гардид ки ӯ баъди хатогии ҳимоятгарон тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон равона кард. дере нагузашта саъедтараш дар дақиқаи 36-уми бозӣ баъди дағалона аз пой афтонидани ҳамлавари дастаи равшан довари марказӣ зарбаи пеналти таъин намуд ки дар иҷрои ин зарба Далел Шомуродов ба хатогӣ роҳ надода ҳисоби бозиро 2-0 бар нафъи дастаи равшан гардонид. бо гузарош шудани 2
дақиқа яке аз футболбозони бомаҳорати дастаи равшан Сафаралӣ Каримов ба задани голи сеюм даст ёфт ки баъди ба ҳадаф расонидани ин гол бо нишони эҳтиром ба тарафи нишастгоҳҳои мухлисони равшан дасткӯбӣ намуд. ниҳоят дар дақиқаи 42-юми қисми аввали бозӣ нимҳимоятгари дастаи равшан Амирҷони Фаррухзод голи чоруми дастаи равшанро ба тури дарвозаи рақиб ворид карда дастаро бо ҳисоби калон ба пеш баровард. дар қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи равшан пурра бартариро дар даст дошта бо кӯшиши Сафаралӣ Каримов нимҳимоятгари дигари дастаи соҳибони майдон Саидхони Амрохон голи панҷуми дастаи равшанро дар дақиқаи 56-уми бозӣ ба ҳадаф расонид. зимнан ҳар ду даста пайваста дар хатти ҳуҷум қарор доштанд ки дар ниҳоят ба ҳимоятгари даста Ҳасан Рустамов имкон фароҳам гардид ки дар дақиқаи 86-уми бозӣ голи навбатии дастаро вориди дарвозаи рақиб гардонад. ҳамлавари дастаи Сарои Камар Салим Давлатов дар дақиқаи 86-уми бозӣ як тӯби ҷавобӣ ба дастаи равшан ворид намуд. ниҳоят дар дақиқаи изофашуда сарбони дастаи меҳмонон аз масофаи дур ба задани голи дуюми даста шарафёб гардид. ҳамин тариқ бозии аввали дастаи равшан дар майдони худ бо дастаи Сарои Камари ноҳияи 5 бо ҳисоби калони 6-2 ба итмом расид.